Алауддин Абдуллоев даргузашт. Салом дӯстон, хуш омадед ба канали Tajik Life. хоҳишмандем видеоро то охир тамошо кунед. Алауддин Абдуллоев директори раёсати фарҳанги вилояти Хатлон, ҳаҷвнигор ва ҳунарманди шинохтаи ҷумҳурии Тоҷикистон субҳи имрӯз 17 феврали соли 2022 дар манзили истиқоматиаш аз олам даргузашт. мо мухлисон ва ҳаводорони ҳунари Алауддин Абдуллоев ба аҳли пайвандонаш сабри ҷамил хоҳонем.